12 сентябр дар идомаи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Тоҷикобод бинои нави раёсати молияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои нави раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тоҷикобод бо шароиту имконоти хуби корӣ барои фаъолияти самараноки кормандон таъмин мебошад. Тавре аён гардид бино аз ду ошёна ва таххона иборат буда, дорои маҷлисгоҳ, бойгонӣ, китобхона ва 8 ҳуҷраи замонавии кории муҷаҳҳаз мебошад. ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат рушд меёбанд. Бо ифтитоҳи бинои хуштарҳу замонавӣ аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кормандони раёсати молияи ноҳияи Тоҷикобод бо тамоми шароити муосиру кории замонавӣ таъмин карда шудаанд. аз ин тӯҳфаи ҷашнии сарвари давлат хеле хушнуду сарфарозем. бо истифода аз имконот ва шароитҳои муосир самаранокии фаъолиятро таъмин хоҳем кард. пештар раёсати молияи ноҳияи Тоҷикобод дар як биное ки умуман шароити хуб набуд кор ва фаъолият мекардем. бунёди иншоот соли 2021 оғоз шуда, корҳои сохтмониро мутахассисони маҳаллӣ бо сифати баланд ба сомон расонданд. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ ва муҷаҳҳазсозии он 3 миллиону 800 ҳазор сомонӣ сарф шудааст. имрӯз бо дастгирӣ ва ибтикори хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Тоҷикобод ифтитоҳи бинои хуштарҳу замонавӣ муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти муосири корӣ раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тоҷикобод мавриди истифода ва баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки ин албатта барои мо кормандони мақомоти молия мояи ифтихор ва қаноатмандии бузург ба ҳисоб меравад. дар заминаи ғамхориҳо мо кормандони мақомоти молия қавл медиҳем ки барои рушди босуботи иқтисодии кишвар ва пешбурди оқилонаи сиёсати молиявии давлат саҳми арзандаи хешро мегузорем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ишора ба имконоту шароити муҳайёшуда кормандонро ба фаъолияти софдилона ва содиқона ба нафъи мардуму давлат ҳидоят намуданд. кормандон дар навбати худ барои таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳамешагӣ ба тақвияти низоми молиявии кишвар ва барои ин бинои зебо ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипос намуданд.